ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 13-0 бо яке аз ташкилотҳои машҳури ҷаҳон Беллатор шартнома баст ва акнун муҳорибаи навбатии худро Сарвар дар ин ташкилот хоҳад гузаронд. дебюти ӯ кай баргузор мегарда ҳозирашда маълум нест, аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ ҳамаи чиз маълум хоҳад шуд. мо Сарвар даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. варзигари дигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров бо рекорди 15-5 муҳорибаи навбатии худро дар ташкилоти олмонӣ бо номи Elite MMA Championship мегузаронад ва рақиби ӯ варзигари бразилӣ Пауло Бананада бо рекорди 27-18 хоҳад шуд. муҳориба рӯзи 16 апрел дар турнири Elite MMA Championship N дар вазни сабук баргузор мегардад ва мо ба варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров муваффақият ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский баъди ғалабааш дар турнири UFC 273 зидди корейский зомби эълон карда гуфт ки омода аст ки ба вазни сабук баромада дар он ҷо қувваозмоӣ кунад. ма бо Макс Холлоуэй муҳориба гузарондан мехостум, танҳо ба хотири хейтерҳо. мо бо дастаам суҳбат мекунем ва мефаҳмем ки ин чизро Холлоуэй мехоҳад ё не. оё ба UFC чунин муҳориба шавқовар ҳаст ё не ва баъд қарор мебарорем. агар ки ҷангварони вазни ним сабук бо якдигар қувваозмоӣ кардан нахоҳанд ва бе муҳориба нишаста вақти муайянро интизор шаванд, пас ма ба вазни сабук мебарам ва дар он ҷо муҳориба мегузаронам. фикри ма чунин аст. барои унвон ҷангидан мехоҳӣ, пас довталаби рақами 1 шав. агар ки чунин шахс пайдо нашава, пас мо ба боло меравем. фикр мекунем ки ҳозир мо дар мавқеи хуб қарор дорем ва муҳорибаи унвониро дар вазни сабук интизор мешавем. ма тайёрам ки ба вазни сабук баром ва исбот кунем ки ман дар ин вазн дар дигар сатҳам ва эҳтимоли калон аст ки ман ана ҳамин гуна рафтор мекунам, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки Александр Волкановский рекорди 24-1 дорад ва ӯ дар UFC 11 муҳориба гузаронда дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. яъне дӯстон, ӯ ҳоло дар UFC мағлуб шудагӣ нест. ягона мағлубияти ӯ соли 2013 дар муҳориба зидди Кори Нелсон бо тариқи нокаути техникӣ рух дода буд. баъди ҳамон мағлубият Волкановский 21 муҳориба гузарондааст ва то ҳол боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест. дӯстон, ба фикри шумо ки ба Волкановский дар вазни ним сабук проблема сохта метавонад? шахсан худи ман муҳорибаи ӯро зидди Нинзаи доғистонӣ яъне Забит Магомедшарипов дидан мехостам. шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта ситораи UFC Ҳамзат Чимаев дар интервю бо канали BT Sport оиди Колби Ковингтон ва оиди муҳорибааш зидди ӯ фикрҳояшро баён кард. Колби ҷангвари сахт аст, аммо дар сатҳи ман нест. ман ба муҳориба мебарам ва ӯро ба нокаут рой мекунам. агар ки Дана Вайт хоҳад ки ман бо ӯ ҷангам, пас албатта ки ман бо ӯ меҷангам. агар ки ба ман дигар касро диҳанд, пас бо дигар кас меҷангам. ман унвони худро интизорам. Дана Вайт гуфт ки баъди муҳориба зидди Бёрнс ҳама мебинад ки чӣ гуна ту барои унвон меҷангӣ. мебинем ки чӣ гап мешава ва албатта ки ман бояд Колби Ковингтонро ба нокаут рой кунам, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, ҳамчунин саҳифаи расмии UFC дар Instagram акси Ҳамзатро гузошта аз мухлисон пурсиданд ки рақиби навбатии Ҳамзат киро дидан мехоҳем ва агар мо комментҳои ин аксро кушоем, мебинем ки зиёди мухлисон рақиби навбатии Ҳамзат Колби Ковингтонро дидан мехоҳанд. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем, UFC доимо кӯшиш мекунанд ки хоҳиши мухлисонро иҷро кунанд. аммо боз як чизи дигарро бояд ба назар гирифт ки айни замон Ҳамзат Чимаев ситораи калони UFC аст ва UFC шояд ки ин гуна риск кардан нахоҳанд ва шояд ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ зидди Камару Усман ё ин ки муҳориба зидди ғолиби муҳорибаи Висенте Люке ва Билол Муҳаммадро диҳанд ки аллакай рӯзи 17 апрел дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night вомехӯранд.
дӯстон, худи шумо киро рақиби навбатии Ҳамза Чимаев дидан мехостен? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.